салом алейкум бинандаҳои азиз, хуш омадед ба канали ҳуқуқшиноси шумо. Номи ман Сангин. мавзӯи имрӯзаи суҳбати мо доир ба доғи судӣ ва тартиби бекор кардани он меравад. фарз кардем шаҳрванд барои кирдори ҷиноӣ аз озодӣ маҳрум шуда маҳбас шудааст, яъне дар зиндон қарор дорад ва бо адо намудани иҷрои ҷазо баъд аз муҳлати муайян ба озодӣ баромад. ва ҳар як шаҳрванде ки аз озодӣ маҳрум шудагӣ аст, дар оперативни делаи худаш судимост дорад. Яъне ин судимост метавонад ба ҳаёти минбаъдаи ҳамон шахс ва кору фаъолияти ҳамон шахс таъсири манфии худро бирасонад. Масалан, шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва мехоҳад ки ВНЖ гирад, РВП гирад, ё ки шаҳрвандии Русияро гирад, ё ки ба ҷои кори хуб ба тариқи расмӣ ба кор дарояд, ё ки масалан оқибати дигараш он аст ки баъд аз баромадан аз маҳбас ба ӯ запрет навъезд мемонад ва баъд аз оне ки территорияи Россияро тарк мекунад, дубора ба Россия баргашта наметавонад, яъне запрет мекунанд шад. Агар аҳамият дода бошед, ҳамон нафароне ки зиндонӣ будану баъд аз иҷрои ҷазо озодӣ баромадану ба Тоҷикистон рафтанд, дигар баргашта наметавонану хабардор мешаванд ки онҳо запрети бемуҳлат пожизненӣ доранд. Хоб ин запретҳоро ки мемонад? Ин запретро ФСИН мемонад, яъне Федеральная служба исполнения наказания. То есть агар ба тоҷикӣ гӯем, агар хадамоти федералии иҷрои ҷазо ё Минюст мемонад, вазорати адлия. Ва ин запретҳо бемуҳлат мебошанд ва то замоне ки шаҳрванд муроҷиат карда ба тариқи судӣ ин запретро бекор намекунад, запреташ худ ба худ бо гузаштани муҳлат бекор намешавад. ҳамчунин қайд кардан зарур аст ки ду мафҳуми иҷрои ҷазо вуҷуд дорад дар қонунгузорӣ. Якеаш погашение судимости, дуюмаш снятие. Инҳо аз ҳамдигар фарқ мекунанд. Ва погашение судимости барои ҷиноятҳои на чандон вазнин муҳлати погашениаш 3 сол аст, барои ҷиноятҳои миёна муҳлаташ 5 сол аст, барои ҷиноятҳои вазнин 10 сол ва барои махсусан вазнин то 15 сола погашение судимости мешавад. Агар шаҳрванд иҷрои ҷазо кард, ба озодӣ баромад, масалан бо ҷурми ҷинояти миёна, фарз кардем 5 сол зиндонӣ буд ва баъд аз он боз 5 соли дигар погашение судимости кард, 10 сол муҳлат гузашт, лекин судимосташ дар ҳамон оперативни делаш то охири умр мемонад, агар судимостро снимат накунад. Бо кадом роҳ судимостро снимат карда мешавад, яъне доғи судиро бекор карда мешавад, нест карда мешавад? Баъд аз оне ки шаҳрванд аз муассисаи ислоҳотӣ ба озодӣ ки биромад, ба ӯ справка освобождения метиҳанд ва дар асоси он справка ӯ дар ҳақиқат иҷрои ҷазоро тамом кардагиаст, адо кардагиаст ва ба озодӣ баромадааст. Бо ҳамин справка освобождения ӯ бояд ба ҳамон суди ноҳиявӣ ё ки минтақавие ки пеш аз оне ки суд шуда буд дар Россия зиндагӣ мекард, ба ҳамон суд бояд муроҷиат кунад бо дархости судӣ, бо ходатайства ба суд муроҷиат кунад ва аз суд хоҳиш кунад ки бинобар сабаби иҷро кардани ҷазо судимосташро, доғи судиашро бекор кунад. ҳамчунин агар шаҳрванд оиладор ҳаст ва фарзандҳои ноболиғ дорад, метавонад ки маълумотнома оиди ҳайати оила, вай фарқ надорад дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунад оилааш ё ки дар Россия, метавонад ки маълумотнома оиди ҳайати оила ба суд пешниҳод кунад, аз ҷумлаи ҳамкорони худ ба суд ҳамчун шоҳид даъват карда шавад, ё ягон ҳамсояи наздикаш ки метавонад хислатҳои хубро дар суд, хислатҳои хуби ҳамон шаҳрвандро ба суд баён кунад, метавонад ки даъват бикунад ва суд бо ҳамаи ҳамин ҳуҷҷатҳо баррасии судиро таъин мекунад, ҳуҷҷатҳоро меомӯзад, дар ҳақиқат иҷрои ҷазо кардани ин шаҳрвандро месанҷад, хислатномаҳо, характеристикаҳои дахлдорро ба инобат гирифта метавонад ки судимостро, доғи судиро бекор кунад. ҳамчунин фарз кардем шаҳрванд барои содир намудани ҷинояти сабук муҳлати условный гирифт, яъне условный срок гирифт бо татбиқ намудани моддаи 73 кодекси ҷиноии Федератсияи Россия условный срок гирифт, ё ки масалан 5 сол муҳлати адои ҷазо гирифт, лекин баъд аз 3 сол бо условно-досрочное освобождение бо УДО ба озодӣ баромад. Дар ин ҳолат чӣ кор кардан мумкин ҳаст? Дар ин ҳолат шаҳрванде ки
условный срок гирифтагӣ ҳаст ё ки бо удо ба озодӣ баромадагӣ ҳаст, бояд ҳар моҳа ба ҳамон нозири минтақавие ки намояндаи хадамоти федералии иҷрои ҷазо, яъне ҳамон нозири уфсин ҳар моҳа худро ба қайд мегирад. аз ӯ бояд хислатнома бигирад, аз он нафар бояд характеристика бигирад ки дар ҳақиқат ин нафар баъд аз оне ки условный срок гирифт ё ки баъд аз оне ки бо удо ба озодӣ баромад, масалан гӯем 2-3 ё ки ним сол шудааст ки ҳар моҳа худро ба қайд мегирад ва дар ин муҳлат ягон ҷурм, ягон ҷинояти ғайриқонунӣ ё ки ҳуқуқвайронкуниҳо содир накардааст гуфта метавонад ки маълумотнома характеристика пешниҳод кунад ва ин характеристикаро бо ҳамроҳии ҳамон ҳуҷҷатҳое ки ман пешакӣ номбар кардам замима карда бо судебни ходатайства ба суд пешниҳод карда метавонад ки шаҳрванд судимисти худро, доғи судии худро бекор кунад. шаҳрвандоне ки баъд аз иҷрои ҷазо ба озодӣ баромадаанду ҳоло дар Россия нестанд, дар Тоҷикистон ҳастанду ва имконияти ба Россия омаданро надоранд, барои он ки запрет доранд, метавонанд ки аввал судияшон ҳамин доғи судияшонро бекор кунанд ва баъд аз оне ки қарори судиро дар бораи бекор кардани доғи судӣ мегиранд, ба суд шикояти дуюм оварда бекор кардани қарори ФСИН ва Минюстро дар бораи запрет ба суд муроҷиат кунанд ва суд дар ин маврид имконияташ барои бекор кардани ҳамин запрет зиёдтар мешавад, барои он ки шумо доғи судӣ надоред, имконияташ зиёдтар мешавад ва метавонад ки запрети шуморо бекор кунад ва шумо бе мамнуният ба Федератсияи Россия, ба қаламрави Федератсияи Россия метавонед ки биёед. Бинандаҳои азиз, ин буд маълумоти мухтасар оид ба тартиби бекор кардани доғи судӣ. умедвор ҳастам ки маслиҳатҳои ман ба шумо каме ҳам боша ёрӣ расон шуд. саломат бошед. худованд нигаҳбони шумо.